пора аз дафтари марказии радиои озодӣ ба ҳамаи дӯстони азиз ки ҳоло моро тамошо доранд шаҳлои гулхоҷа ҳастам ки чун ҳамеша дар ҳамин соат сархати хабарҳои муҳими тоҷикистону ҷаҳонро ба сами шумо мерасонам ва албатта ҳамаи шумо азизонро баъд аз камтар аз 3 соат дигар дар пахши мустақими барномаи хабарии радиои озодӣ ки дар озоди видео ютуб канали махсуси радиои озодӣ пешниҳоди шумо мешавад мунтазир ҳастам ва боварӣ дорам ки чун ҳамеша шумо дар барнома моро танҳо намегузоред чунки медонед ки беҳтарин хабару гузоришҳоро метавонед тавассути барномаи хабарии радиои озодӣ бишнавед ва тамошо кунед. Хуб, шурӯъ мекунам аз он ки падар омили марги духтарашро бахшид, аммо додгоҳ не. Дар ноҳияи Тавилдара хушдоманеро барои то ба худкушӣ расонидани келинаш ба зиндон маҳкум карданд. Лозим ба ёдоварист ки ҷасади Фариза Хуҷаназароваи 21-соларо моҳи феврали имсол аз оғил пайдо карда буданд. Падари Фариза ба худкушии духтараш бовар надошт ва давоми тақрибан 5 моҳ ба тамоми мақомот барои адолатхоҳӣ сар зад. Хуб, аммо додгоҳ ба ин зан чӣ ҳукм кард, шумо дар барномаи хабарӣ метавонед бо тафсил бифаҳмед. Ҳамчунин мо дар барномаи имрӯза дар бораи фаъолияти яксолаи парлумон хоҳем гуфт ки имрӯз натиҷагирӣ шуд ва ҳамроҳ бо шумо мебинем ки дар муддати як сол вакилон кадом қонуну қарорҳои тақдирсозро дар нисбати сокинони кишвар қабул карданд. Ҳамкорони мо дар парлумон буданд ва чуну чароҳои ин мавзӯъро шумо метавонед дар як гузориши вижа ҳамин гуна тамошо кунед. Оиша бо тифлаш ба ватан баргашт. Мақомоти тоҷик модару кӯдакеро ки дар Ироқ буданд ба Тоҷикистон оварданд. Ин духтара ки падару модарашро дар Ироқ аз даст додааст, моҳи пеш дар як таваллудхонаи Бағдод тифл ба дунё овард. Моҳи апрел ду бародару як хоҳари хурдсолаш ба Тоҷикистон оварда шуданд, вале бинобар ҳомила будани Оиша ба ӯ иҷозаи парвозро надоданд. Ҳақ ба ҳақдор расид. Дар пои гузориши радиои озодӣ мушкили зани аз вилояти Хатлон ба гӯши мақомот расид. Манзурам саргузашти сокини ноҳияи Вахш аст ки хонаашро ба хотири боғ валангор карда буданд ва ӯ баъди ин амал уксус хӯрдаву қасди худкушӣ дошт. Мақомот дар робита ба ин қаҳрамони гузориши радиои озодӣ чӣ тасмим гирифт? Ҳамкорони мо бо ин сокини ноҳияи Вахш имрӯз суҳбат карданд ва ба шумо пешниҳод хоҳем кард. Зимнан тақдири ин зан дар ҳамсомонаи мо ва ҳам шабакаҳои иҷтимоие ки мо дар он ҷо ин хабарро гузоштем хеле вокунишҳои зиёд дар пай дошт ва бештари корбарони радиои озодӣ ҳам гуфта буданд ки хоҳиш доранд ки ба ин зане ки модари ду тифл аст кӯмак намоянд. баҳсҳои марзӣ дар минтақаҳои Тоҷикистону Қирғизистон аз мавзӯи як пурсиш дар миёни аҳолии ду кишвар будааст. Дар ин пурсиш сокинони ду тарафи марз аз ҷумла ба суолҳое посух доданд ки аз кадом расонаҳо бештар дар бораи мушкилоти сарҳаддӣ маълумот мегиранд ва ҳамчунин аз он гуфтанд ки кадом мавзӯъҳоро бояд рӯзноманигорон баррасӣ намоянд то ин ки ҷанҷолҳои марзӣ камтар шавад. Зиман радиои озодӣ аз умраи расонаҳое номурда шуд ки сокинон хабару гузоришҳои марбут ба моҷароҳои марзиро аз он ҷо мехонанд ва тамошо мекунанд. суҳбати муфассале дорем дар ин бора ки дар барномаи хабарии пешниҳоди шумо мешавад. ҳамин гуна назаре меандозем ба чин ки дар он ҷо сели харобиовар буд ва мардум мебинем ки дар ин рӯзҳое ки паёмад офати табиӣ дар он ҷо ҳаст чӣ гуна зиндагиву чӣ рӯзгор доранд ва ҳатто мебинем ки дар метро сел чӣ гуна зарар расондааст. ва дар бораи машғулияти як марде барои шумо хоҳем гуфт ки аз ӯ ҳамчун раиси об ном мебаранд. ӯ тӯли чанд сол аст кӯшиш мекунад ки барои заминҳои мардум ба таври баробар обро тақсим кунад. Барои ин кор ӯ ҳатто маҷбур аст ки ҳар дафъа ба оби ях дарояд. Ин мард кист? Дар барномаи хабарӣ шумо метавонед дар як гузориш бубинед. Ба ҳамин гуна ҳамкорони мо чанд хабару гузоришҳои муҳими дигарро низ пайгирӣ доранд ки фикр мекунам то шурӯи барномаи хабарии радиои озодӣ камтар аз 3 соати дигар мондааст. Расо 3 соат мондааст, чун ҳоло соат ба вақти Прага расода ҳаст. шумо ин хабару гузоришҳои муҳимро ба шумо пешниҳод хоҳем кард ва боварӣ дорам ки моро то охири барнома танҳо намегузоред. Шаҳлои Гулхоҷа будам дар рӯбарӯи шумо ва мунтазири мулоқот бо шумо.